Дар хабарҳои ҳафта бо чӣ гапа? Ҳеч, ина бо ҳамроҳи Гургалӣ. Салом алейкум як бори дигар. Наимҷони Саидалӣ барномаи нав карда, ина барномада омадем. Медониёне дошт. Наимҷон, бо чӣ барнома буд, хел бигӯям бар мардумда. Салому алейкум, бародари азиз. Ин барнома ном дора «Фақат рост бигӯ». Якум меҳмоншон акай Гиргалӣ қати акай Дустмурод мешавад. Ин барнома хай таъриф намекунем, ба тамошош кунем. Короче, барнома бояд барномаи зур мешидай. Ӯ барномааш дар дига касура файрод кадай, дар якин барномаш ӯ ха барнома нарафта, иша мега ба ай бузурго сар кунем, барои мо омадем, иштирок кардестем. Зинда бошед, бародаро. «Фақат рост бигӯ». Ҳамун ташка дига. Сарбаланд бошед. Салом, дӯстони азиз. Ана айни ҳол мо дар шаҳраки Душанбе ҳузур дорем. Маслиҳат барои кино. Гургалӣ, чӣ гуфтанем? Салом алейкум, мама каса, подписчикои канали акай Дустмурод. Худо розӣ боша, иншоалло интизор бошед, дар рӯзои наздик қисми чорми «Як зан барои ду мард». Аслан ӯ аслан чӣ бигӯм, ӯ зан ай акай Ҷаҳонгирай, не ки ба мам иҷа кам-кам шавҳар шуд. Занакои фарши Душанбе ро нишонтон метум, намешносед, не ки ма ҷош мешносед. Уну доморо намешносед, не ки ану доми кулуларо дидем. Ану доми кулуларо мешносед. Зинда бошед, иншоалло ки